Салому алейкум, ҳамҷорони азиз. Ман Камолиддин Самиев, директори Маркази хизматрасониҳои иҷтимоӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳияи 8. солони тӯлонӣ аст ки мо барои майбоҳияти мо пирони барҷо монда оилаҳои камбизоат хизматҳои хонагӣ мерасонем. барои онҳо рофта метиҳем, шушта метиҳем, оварда метиҳем, дастгирӣ мекунем ва умуман ба ҳаёти онҳо пайванд ҳастем. аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳияи 8, аз тарафи раисони ҷамоатҳои шаҳрику деҳот нисбати дастгирии ин тоифа инсонҳо ҳамавақт меҳру таваҷҷӯҳ ва самимият зоҳир карда мешавад. мардум аз хизмати мо розӣ ҳастанд. имрӯз дар қабули ман Мадаюбов Охонҷон зода ва истиқоматкунандаи шаҳраки Шайдон бо як илтимос наздам омаданд ки он касро мо дастгирӣ кунем. он ҳуҷҷатҳое ки аз тарафи беморхонаҳо ба ин кас пешниҳод карда шудааст, хеле барои табобат кардан, барои муолиҷа кардан хеле маблағи зиёди калон лозим аст. ин кас гӯшашон умуман ҳардуяшам намешунавад. ман худам борҳо дидам ки вақте ки аз роҳ мегузаранд ё ягон кас муроҷиат мекунанд, азият мекашанд, шар мекашанд. соҳиби 4 фарзанд ҳастанд. бародар, хоҳар, ёру дӯсто доранд, лекин ҳамашам ба гуфти моҳо ки барои худашон. лекин ҳамин кас мехоҳанд, синну солашон он қадарам калон нест, мехоҳанд ки соли таваллудашон 1975 мехоҳанд ки ҳамин боқимонда ҳаёташона оқал дунёи рӯшана шунаванд. ман акнун вақте ки пурсидам ки куҷоҳо ба муроҷиат кардед, ин кас гуфтанд ки ба давлатҳои ҳамсоя ба беморхонаҳое ки ҳамин масъалаи гӯша табобаташ кати машғул ҳастанд, ба ҳамонҷо муроҷиат карданд. душанбеҳо рафтанд, лекин аз тарафи дар ҷумҳуриямон ин хел ҷарроҳӣ ба нақша гирифта нашудааст. вақте ки ин кас ба ҷумҳурии ҳамсоя ба шаҳри Тошкент рафтанд, ба клиникаи сеюм академияи тиббӣ будааст, ҳамонҷо муроҷиат карданд, лекин маблағи хеле бисёра гуфтааст. барои ҳамин ин кас мана илтимос карданд ки муаллим як ба ёру дӯсто, ба шаҳрвандо, ба онҳое ки берун аз хориҷи кишвар кору зиндагӣ мекунанд, чӣ мешуд ки мана дастгирӣ кунанду ман ҳамин гӯшама ҷарроҳӣ кунам ва табобат кунам. мо кормандони Маркази хизматрасонии иҷтимоӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳияи 8 ба қадри ҳоли худ ба ин кас ёрии моддӣ мерасонем. ва ман умуман вақте ки бо аҳли оилаи инҳо пайваст шудам, пурсидам, оилаи инҳо як сатҳи аёлмандӣ дар қарор доранд. барои ҳамин розигии онҳоро гирифтам ки ман вақте ки муроҷиат мекунам ба бинанда, бояд ин оила шарм надорад. барои розигишонро гирифтам, баъд ман гуфтам ба як ёру дӯстон, ба онҳое ки дили нияти хайрот кардан доранд, дили нияти бародарию баробария дӯст медорам, ба онҳо муроҷиат кунам ва гӯям ки агар ягон хайроте дошта бошед, дар зери ҳамин наворҳо рақамҳои телефони ин бародар гузошта мешавад. расчётни шоташон ба гуфти ахилоқ шуда мешавад дар амонатгоҳ. шумо метавонед ин каса дастгирӣ кунед. майлаш ба гуфти худашон ки агар 1 сол, 2 сол, 3 сол, 4 сол бошадам ки тоқат мекунам то маблағ ҷамъ шудана. вақте ки ҷамъ шуд, гӯшашона дар ҳамин клиника рафта ҷарроҳӣ мекунанд. ман аз фурсати муносиб
به همه شما آنهایی که ما میبینید عرض سپاس منتداری میکنم. این مجبوری نیست، این یک مهر و محبت است. اگر توانید یاری کنید، اگر نتوانید دعا کنید تا که همین جوان، همین یگید، همین زاده، همین زادگاه خودمان و یک راه زندگی شیرین قدم گذارد. چی میشد که مهر و محبت شما نسبت دستگیری همین برادر یک احساس میکرد. و همتون تنیسیت خاطر جمع تمنا دارم و امید میکنم که شما این مراجعت ما را راست میفهمید، توغری میفهمید. این برادری است، این مهر و محبت است، این صمیمیت توجه نسبت همدیگر است. باقی سلامت و سربلند باشید.